Ateşledim. Hozir bachajon, hozir. Men qoramro tamom qilam. Kubinim chi است برای خالدینگda bacham? Dadat boyach imroz produktami var bachajon. O'zi men kubinim chi است برای bacham خالدینگda? Ахалан пулам монда намераванд ки худам хофта харид кунам. Алло, Банилуҷон. Навз раҳмат, ту чӣ хел? Нафаҳмидам. Чӣ? Суроғаашро гап зан? Нозаҷон, чанд рӯз шид ки се рӯз бетид ҷанда айбат зиқма. Ва филм як ҳафта шида фикр кардистам ки тара як сол надидам. барои ҳамин ман туда як тӯҳфаи бисёр нағз ҳайёрот кардагим. ин серано камай барои тирау фикр мекунам маҳфуз мешатадам. Это Galaxy Fold? Это моя мечта, Джон, спасибо тебе. Люблю тебя, Джона. Манам тира бисёр нағз мебинам. Киро дӯст медорӣ, мардак? Бачат дар хона гурусна туро интизор. Ту боши дар инҷо нишастаӣ. Занак, ин просто вохӯрӣ корӣ будӣ. Садқаи зану фарзандат кунам.